бузургтарин шаҳр дар давлати қатар аст ки ба ҳайси пойтахти ин кишвар интихоб шудааст. давҳа аз забони арабӣ бо номи дарахти бузурге маънӣ дод мешавад ва шояд замони ин маҳал бо ҳамин номи дарахти давҳа машҳур буд. он дар марказу шарқи давлати қатар мавқеъ гирифтааст. аз сатҳи баҳр ҳамагӣ 3 метр баланд асту масоҳаташ 57,172 километри квадратиро ташкил медиҳад. биноҳои баландошона бо тарҳи зебою рангин шаҳрро муҳташам мекунанд. чашмҳоро об медиҳанду дилҳоро тасхир менамоянд. қатар баъди бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон оид ба футбол дар соли 2022 шӯҳраташро дар ҷаҳони муосир ба арши аъло расонид. ҳоло боз як мусобиқаи бузург бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё 2023 оид ба футболро ба оғӯши худ мегирад. дастаи мунтахаби тоҷикистонро ба шаҳри давҳа хушомадед мегӯем. барои меҳмонони гиромӣ аз тоҷикистон мо омодаем ки хизмати хубе дошта бошем. орзу дорем ки мунтахаби тоҷикистон дар аввалин ширкаташ дар ҷоми осиё ба комёбӣ муваффақ мегардад ва дар миёни дастаҳои беҳтарин қарор мегирад. бори дигар хушомадед. ин мусобиқа мебоист дар кишвари чин тобистони соли 2023 баргузор гардад, аммо бемории малъуни корона онро ба таъхир гузошту аз гузаронидани он чин даст кашид. 17 октябри соли 2022 конфедератсияи футболи осиё макони баргузории бозиҳоро аз чин ба давлати қатар гузаронида вақти онро аз 12 январ то 10 феврали соли 2024 муайян кард. маҳз дар ҳамин рӯзҳо дар қатар ҳарорати гармӣ аз 20 то 30 дараҷаро ташкил медиҳад ва фасли баҳор ҳукмронӣ дорад. чунин вазъи обу ҳаво барои бозиҳо мусоид буд. дар тобистон ҳарорати гармӣ дар қатар то ба 52 дараҷа мерасад. Alaikum Tajikistan. бори аввал дар таърихи футболи тоҷикистону осиё футболбозони тоҷик дар бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё 2023 ширкат меварзанд. баъди тайёриҳо дар ду марҳала дар шаҳрҳои дубай ва абу-даби амалоти муттаҳидаи араб футболбозони тоҷикистон таҳти роҳбарии петр шегерт рӯзи 8 январ ба қатар омаданд. тайёриҳо дар ҳамин майдони тамринии ирсол идома дошт. сармураббӣ бо ёваронаш баъди санҷишҳои тӯлонӣ ҳайати ниҳоии дастаи мунтахабро барои ҷоми осиё интихоб кард. ба рӯйхати ниҳоӣ 26 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 11 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагар шомил шуданд. дарвозабонҳо рустам ятимов, муҳриддин ҳасанов аз истиқлол, далерҷон баротов аз истаравшан, ҳимоятгарон ваҳдат ҳанонов аз персиполиси эрон, зоир ҷӯрабоев ва манучер сафаров аз нефтчии ӯзбекистон, аҳтам назаров, табрез исломов, содиқҷон қурбонов аз истиқлол, холмурод назаров, равшани кӯлоб, далер имомназаров аз эсхата. нимҳимоятгарон парвизҷон умарбоев, ССК 1948 булғористон, амирбек ҷӯрабоев, кедаҳи малайзия, муҳаммадҷон раҳимов бухорои ӯзбекистон, руслан хайлоев аз тюмени россия, алишер ҷалилов, эҳсони панҷшанбе, амадони камолов, шервони мабадшоев,
алиҷони буризод аз Истиқлоли Душанбе, Вайсиддин Сафаров, клуби марказии варзиши артиш, Алишер Шукуров, Кӯктош, ҳамлагарон Рустам Соиров, Локомотиви Ӯзбекистон, Шаҳром Самиев, Милсами Молдова, Нуриддин Ҳамроқулов, Регард Ҳадас, Муҳаммадали Азизбоев, Осилот. Петр Шегерт ба ҳамаи ин бозигарон эътимоди бузурге дошт. Very happy with the training camp. I want to first of all say Salam alaikum Tajikistan and I must давраи омодагиро дар Аморати Муттаҳидаи Араб хеле хуб гузарондем. Пеш аз ҳама ба мардуми азизи Тоҷикистон ва мухлисон саломи худро мерасонам. дар ин давра тавонистем бозии хуби дастаро ба роҳ монем. мутаассифона осеб гирифтани бозингарон ҳам ба вуҷуд омад ки ин мушкилии мо аст. ҷароҳати Амирбек Ҷурабоев ниҳоят ҷиддӣ аст ва ӯ наметавонад ба мо кӯмак расонад. ин ҳолат дар вохӯрии таҷрибавии мо бо дастаи мунтахаби Ҳонг-Конг рух дод. аз осеб дидану ҷароҳат бардоштани бозингарон ягон даста орӣ нест. мутаассифона мо ҳам ба ин гирифтор шудем. Рустам Ятимов ҳам каме лат бардоштааст ва дар бозии дӯстона бо Ҳонг-Конг ширкат наварзид. кад дорад ва худро хуб ҳис мекунад. ӯ ҳатман дар бозии аввалини мо иштирок хоҳад кард. мо ҳамлагар Манучер Ҷалиловро аз даст додем. Амирбекро ҳамчунин. ҳамаи ин мушкилиро фаромӯш мекунем ва ба бозии аввалинамон дар ҷоми Осиё бо дастаи мунтахаби Чин омодагии пухта дидаем ва ҳама таваҷҷӯҳамон ба он аст. мо мақсад дорем ки Тоҷикистонро шод кунем. ҳатман аз гурӯҳ мебароем ва дар муқобили Чин, Қатар ва Лубнон бозии зебою пурмуҳтавои худро нишон медиҳем. ба ин боварӣ дорем. Rahmat Tajikistan! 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 яке аз ҳамлагарони номии кишвар Манучер Ҷалилов аз сабаби беморӣ ба даста кӯмак карда наметавонист, аммо ӯ бо даста дар Қатар ҳамроҳ буд ва бо онҳо ҳам тамрин мекард. якум бозӣ группаҳои этап ҳама бозӣ важная. ҳамин агар группаи этап на нағз бозӣ кунем якум бозӣ Қатар қати ҳамин мода хотя бы агар ничаам кунем беҳад хуб мешавад. қати Ливан мода уже хеле осон мешавад. 12 январи соли 2024 соати 11 маркази эълом дар Мушериб. беш аз 200 намояндагони васоити ахбори омма дар ҳамин маркази эъломия ба ҷаҳониён аз ҷараёни бозиҳои ҷоми Осиё 2023 хабар медиҳанд. кулли нишастҳои матбуотии пеш аз бозӣ бо сармураббиёни дастаҳои иштирокдор дар ҳамин ҷо гузаронида мешуданд. 24 давлати Осиё гӯё бо футболаш дар ҳамин ҷо нафас мекашид. Петр Шегерт, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ба аввалин нишасти матбуотӣ дар пешоруи бозии мунтахабҳои Тоҷикистон бо Чин ба маркази эъломия омад. ӯ аз дигар сармураббиёни дастаҳо куллан фарқ дошт ва бо аввалин амалаш таваҷҷӯҳи рӯзноманигоронро ба худ кашид. бо рӯзноманигорон дар алоҳидагӣ салом мекарду аз рӯзгорашон мепурсид. аз ҳамин лаҳзаҳо шӯҳраташро ҳамин рӯзноманигорон ба арши аъло бурданд, бехабар аз он ки ӯ бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон Осиёро тасхир мекунад ва саҳифаи таърихии наве менависад. Salam alaikum to everybody in Qatar, especially salam alaikum to Tajikistan. I think you see that I give everybody from your hands because I think Петр Шегер ба саволи рӯзноманигорон ҷавоб гуфта қайд кард ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал ба ҷоми Осиё рохат гирифтааст ва ҳама чиз барои мо нав аст. дар ҷоми Осиё дастаҳои беҳтарин мисли Эрону, Ҷопону, Кореяву Арабистони Саудӣ бо мизбонон Қатар мақсади асосиашон соҳиби ҷом шудан аст. аммо мо ҳарчи метавонем барои шодгардонидани мухлисони Тоҷикистон ва навиштани таърихи нави футболи ин кишвар корномае анҷом диҳем. ташаккур ба мизбонон ва конфедератсияи футболи Осиё ки барои мо шароитҳои хубро дар ин бозиҳо муҳайё карданд.
дастаи мунтахаби чин яке аз дастаҳои беҳтарини осиё аст. Футбол аз бурду бохт ва мусовӣ иборат аст. кӯшиш мекунем ки пагоҳ бо ин даста арзанда бозӣ кунем. сармураббии тими мунтахаби чин александр янковичи серб шояд дар бораи дастаи мунтахаби тоҷикистон маълумоти камтаре дошт ки дар гурӯҳи А дастаҳои қатар, лубнон ва чинро беҳтарин дар гурӯҳ шуморид ва имконияти ин дастаҳоро барои ба бозиҳои ҳасфӣ баромадан беҳтар арзёбӣ кард. омадагиҳо хеле хуб ҳастанд. дар хели мусобиқаи калон мо ҳам якум бор иштирок кардем. ҳамаи мо бозингаро мухлисо тайёри якум бор иштирок кардем. мо бозингаро тайёрем бозӣ карданда. мо мехоҳем ки ҳамаро хурсанд кунем. мо ҳам фикр мекунем ки ай гурӯҳ баромада метавонем ҳаракат мекунем ки ҳамаи мухлисои худмона хурсанд кунем. дар бораи бозии байни дастаҳои чин ва тоҷикистон фикри рӯзноманигорон низ гуногун буд. Недавно играли. Я думаю, что очень хороший потенциал у Таджикистана. Не только сегодня победить, а в целом в турнире показать или поднять фурор. Я думаю, что у вас хороший тренер. Я думаю, что в этом кубке у вас очень хорошие шансы, чтобы отлично выступать и сделать себе имя. Таджикистан бапеш. дастаи мунтахаби чин ба гирифтани имтиёзҳо ниёз дорад ва тоҷикистониён низ. ман фикр дорам ки дастаи мунтахаби чин нисбатан пурқувваттар аст, аммо пешбинии ман натиҷаи баробарӣ 1-1 аст. من فکر می‌کنم تاجیکستان میتونه حالا بعداً تو بحث مرحله گروهی حرفایی برای گفتن داشته باشه. خب تیم چین هم تو تورنمنت‌های قبلی ثابت کرده میتونه حریف خیلی قدرتمندی باشه برای حتی تیم‌های رده یک و رده اول آسیا و امیدوارم من آرزو موفقیت میکنم برای تیم تاجیکستان. برای آن همزمان هستیم، نزدیک به هم هستیم فرهنگامونو و فکر میکنم بتونه حالا بازی خوبی رو به نمایش بذاره تو این تورنمنت با توجه به بازی که میگم در برابر پرسپولیس دیدم تو بازی باشگاهی. январи соли 2024 соати 19 шаҳри давҳа варзишгоҳи лусайл расми кушодашавии бозиҳои ҷоми осиё 2023-ро дуввумин варзишгоҳи бузурги давлати қатар лусайл ки барои бозиҳои ҷоми ҷаҳонии соли 2022 сохта шуда буд ба оғӯши худ гирифт. айни замон лусайл 88966 ҷои нишаст дорад. имрӯз дастаи мунтахаби қатар нахустин бозии худро дар гурӯҳи А ки тоҷикистон чин ҳам ба он шомиланд баргузор менамояд. дар ҷоми осиё 2023 24 даста дар 6 гурӯҳ муборизаро оғоз мекунанд. дар натиҷаи қуръапартоӣ дастаи мунтахаби тоҷикистон бо қатар, чин ва лубнон ба гурӯҳи А шомил шуд. дар гурӯҳи Б австралия, ӯзбекистон, сурия ва ҳиндустон, гурӯҳи С эрон, амороти муттаҳидаи араб, фаластин ва гонконг, гурӯҳи Д ироқ, ҷопон, индонезия ва ветнам, гурӯҳи И баҳрайн, кореяи ҷанубӣ, урдун ва малайзия ва ниҳоят арабистони саудӣ, таиланд, умон ва қирғизистон. ин дастаҳо ба ҳам омаданд. тағйирёфтани вақти гузарондани мусобиқа аз соли 2023 ба соли 2024 барои федератсияҳои кишварҳои осиё душвориҳои зиёде пеш овард. шартномаи сармураббиён бояд анҷом меёфту мураббиёни тоза интихоб дастаҳои мунтахабро ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 омода мекарданд. аммо тақдири футболи осиё чунин будааст. 13 январи соли 2024 давҳа варзишгоҳи абдулло бин халифа. футболбозони мамлакат расмиятро пеша карда 2 соат пеш аз бозӣ бо шиму костюмҳои зебо барои чамани варзишгоҳи абдулло бин халифа баромаданд. варзишгоҳро аз назар мегузарониданд. онҳоро фаҳмида мумкин буд. қаҳрамонӣ карданду мунтахаби тоҷикистонро бори аввал дар таърих ба ин бозиҳо оварданд.
вақти бозӣ ҳам фаро расид. бозӣ суръати тез дошт ва бо бартарии футболбозони тоҷик мегузашт. аввалин зарбаи тӯпвори Алишер Ҷалиловро дарвозабони чиниҳо Ян Цюлин бо душворӣ баргардонид. баъдам боз як ҳуҷуми дигари футболбозони мо эҳсони панҷшанбе тӯбро ба Алишер Ҷалилов мепартояд ва боз як зарбаи сахт ва ин навбат тӯб аз назди сутуни дарвоза ба беруни майдон меравад. футболбозони чин саросема мешуданд. дарвозабон ба иштибоҳ роҳ медод. албатта ҳуҷуми мо онҳоро ҳамин гуна маҷбур мекард. боз як ҳамлаи навбатии футболбозони Тоҷикистон ва боз Алишер Ҷалилов ҳисобро кушода наметавонад. ин қадар имкониятҳои олии голзанӣ аммо ҳама барбод мерафтанд. мунтахаби Тоҷикистон дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Чин 20 зарба зад ва дутои он ба чаҳорчӯбаи дарвоза рост омад. Чин 10 зарба зад ва ду зарбаи онҳо ҳам рост ба сӯи дарвоза парвоз кард. дарвозабонҳо чунин зарбаҳоро ду маротибагӣ баргардонида дастаро аз гол наҷот доданд. футболбозони тоҷик 4 зарбаи кунҷӣ заданду чиниҳо 1 зарба камтар. 52% тӯбронӣ ва ё тӯбро дар ихтиёр доштан ба дастаи Тоҷикистон мансуб буд. 20 маротиба футболбозони дастаи мунтахаби Чин хатои фаннӣ ба қоида вайронкунӣ роҳ доданду Тоҷикистон 12 бор. нишондодҳои омории ҳолати нобозӣ 1 бор Тоҷикистону 2 бор Чин. кортҳои зард Парвиҷон Умарбоев ва Шаҳром Самиев аз Тоҷикистон, Ван Шанюан аз Чин. 108 ҳуҷуми Тоҷикистон дар муқобили 75 ҳамлаи мунтахаби Чин. ҳуҷумҳои хатарноки Тоҷикистон 47 дар муқобили 36. партоб пасҳои байни ҳамдигарӣ 426 дар муқобили 395 бо афзалияти мунтахаби Тоҷикистон буд. мо дар садгузорӣ аз чиниҳо 3 баробар беҳтар будем. 13 дар баробари 4. дар рафти бозӣ дар дақиқаи 80 чун Чензе баъди зарбаи кунҷӣ тӯбро ба дарвозаи Рустам Ятимов зад. аммо бо иштибоҳ ва баъди баррасии наворҳои видеодовар он ба инобат гирифта нашуд ва лағв гардид. футболбозони тоҷик аз ин пеш 3 маротиба бо мунтахаби Чин қувва озмуда буданд. 2 мағлубият ва 1 мусовӣ доштанд. натиҷаи 1-1 дастаҳоро қаноатманд кард. афсӯс ки рӯз бозиа мо метавонем 3 имтиҳо гирем. моментҳои бисёрро назадем, в том числе ман назадам бисёр моментҳоро. хай мо хостем задан, афсӯс нашуд. шумо хай дидастед ки ман худам зиқам барои чӣ ки моментҳоро назадам. хай иншоалло бозии дигара, барои чӣ ки мумкин якум бозӣ буд, кам волнение буд. намедонам, хотя мо имрӯз хеле моментҳои зиёд доштем заданда. Аслан ман метавонистам 3 та задан гол имрӯз. Нашуд, дарвозабон хеле хуб бозӣ кард. Ну, в принципе, можно сказать, что удачно сыграли, но, конечно, хотелось бы... Была возможность, честно говоря, обыграть их. Но ничейный результат тоже хороший результат для нас. Надо выигрывать Иван и с 4 очками выходить дальше. А шансы есть у нас? Шансы у всех есть. Надежда умирает всегда последней. Будем стараться, и я уверен, что мы выйдем с этой группы. масъулони баргузории ҷоми Осиё барои дастаҳои иштирокдор тамоми шароитҳоро муайё карда буданд. меҳмонхонаҳои дараҷаи олӣ, хурду хӯроки болаззату ба талаботи дастаҳо ҷавобгӯ. хулас ба назар чунин мерасид ки қатар ҳарчи дошт ба ин бозиҳои ҷоми Осиё равон карда буд. мухлисон ба бозиҳо мисли он ки ба иде мерафта бошанд ҳозир мешуданд. барои онҳо муҳим набуд ки кадом дастаҳо ширкат мекунанду
кадоме аз онҳо ба ғалаба сазовор мегардад. меҳмонхонаи бениён сри давҳа ба қатори беҳтарин меҳмонхонаҳои давлати қатар муаррифӣ мешавад. дар ин ҷо маскан гирифтани футболбозони тоҷикро ба меҳмонхона надаромада пайхаз кардан мумкин аст. дар пеши меҳмонхона дар рӯ ба рӯи шоҳроҳи азиме автобус мусофирбаре истодааст ки бо забонҳои арабиву англисӣ тоҷикистон навишта шудааст ва ҳузури мунтахаби моро дар ҷоми осиё нишон медиҳад. он аз гунаи тарғибу ташвиқ ё рекламаи беихтиёри дастаи мунтахаби тоҷикистон аст ва ба онҳо хизмат мекунад. дар омадан баробар худро дар тоҷикистон эҳсос мекунед. парчам, навиштаҷот дар такопӯ будани дастандаркорони федератсияи футболи тоҷикистон дар даҳлези меҳмонхона ба ин шаҳодат медиҳад. бошонаи 18 аз футболбозони тоҷикистон аст. вақти холиашонро гоҳе бо бозӣ кардан дар бильярд паси сар мекунанд. аслан пеш аз хӯроки пешину шом онҳо лаҳзае ба ин бозӣ фаро гирифта мешуданд. амирбек ҷӯрабоев ними ҳимоятгари дастаи мунтахаби мамлакат ки дар ҷараёни ҷамъомади тамриниву омодагӣ дар амороти муттаҳидаи араб ҷароҳат бардошт, дар ин бозиҳо ширкат карда наметавонад. که او جراحی گرفته است. من گفتم که یکی از بازیگران کلیدی تیم در این بازی نمی‌کند و این بسیار مشکل به ما خواهد شد. اما چرا که ما دیدیم بازیگر دسته کوکتاش شکوروف اگر خطا نکنم بسیار خوب بازی کرد، اما در قسم دوم از حساب خستگیش او را بر وقت‌تر عوض می‌کردند، اما او بسیار ناز بازی کرد. فکر دارم که امیربک را با یک امکان خودش عوض کرد، اما آن چیزی که امیربک می‌کرد، یعنی که هجوم‌ها را آغاز می‌کرد، آن چیز را شکوروف نمی‌توانست کردن. و برای من فکر دارم که در بازی آینده باید سرمربی را در کار است که برای با این موقع بازیگر یابد که بازی را مستحکم‌تر کنه، برای اینکه دسته قطر است و تیم قطر را ما خوب می‌دونیم، او اشتراکچی چمپیونات جهان است و با ما مشکل خواهد شد. اما من فکر دارم که بچه‌های ما از یگان حریف نمی‌هراسند و فکر دارم که باید در بازی با قطر بازی خوبی خود را نشان دهند. اما چرا که مخلصان میدونم و بسیار صحبت‌ها هم هست با مخلصان، ما فکر داریم که بازی اساسی ما با دسته لبنان خواهد شد برای برآمدن از گروه. акнун дар ҷоми осиё навбат ба қатар ва тоҷикистон расид. дастаи мунтахаби қатар аз қавитарин дастаҳои мусобиқа ба шумор мерафт. дар муқобили ин даста бозӣ кардан осон набуд. қатариҳо дар даври аввал бар лубнон бо натиҷаи 3-0 ғалаба карда ба маънои алоби чашми дастаҳои дигарро гирифта буданд. мо интизор нишастаем. мо нақшаи худро дар баробари дастаи мунтахаби қатар дорем. қатар ҳарифи пурзур аст ва чин ҳам дастаи ниҳоят хуб буд. ва лубнон низ қадам ба қадам мо ба пеш меравем. 16 январи соли 2024 маркази эълом нишасти матбуотӣ бо сармураббиёни дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва қатар. дар муқобили қатар мо бозии асосии худро нишон хоҳем дод. қатариҳо аз ҳама беҳтаринанд. мардуми қатар меҳмоннавозанд ва маданияти баланд доранд. федератсияи футболи қатар бо конфедератсияи футболи осиё заҳмати зиёде кашиданд, аммо фаромӯш накунед ки 90 дақиқаи бозӣ беҳтаринро нишон хоҳад дод. агар мо ғалаба кунем, пас ин ниҳояти шодӣ хоҳад буд. варзишгоҳи пур аз мухлис низ аз бозии дастаҳо кайфияте хоҳад бардошт. дар нишасти матбуотӣ сармураббии дастаи мунтахаби қатар марквес лопеси испаниягӣ иттилоъ дод ки қатариҳо бо барномаи махсус дар муқобили дастаи мунтахаби тоҷикистон омода шуданд. беш аз ҳама аз суръати баланди бозии футболбозони тоҷикистон, рӯҳбаландӣ ва кӯшишашонро барои ноил шудан ба тӯб дар ҳар маврид баён кард. В игре с Катаром, как и мы, так и они могут решить все вопросы о выходе из группы, поэтому надеемся, что решим все вопросы в игре с Катаром.
17 январи соли 2024 варзишгоҳи Албайт. варзишгоҳи Албайт аз забони арабӣ ба забони тоҷикӣ хона тарҷума мешавад ва он хаймаи арабиро пеши назар меорад. Албайт аз шаҳри Давҳа дар дурии 35 километр ҷойгир шудааст. бозии нимниҳоии ҷоми ҷаҳон 2022 бо ширкати Фаронса ва Марокаш инчунин 8 бозии дигари ҷоми ҷаҳон дар ҳамин варзишгоҳ гузаштааст. имтиҳони аз ҳама ҷиддии футболбозони тоҷик ин бозии даври дуюм бо чемпиони феълии ҷоми Осиё мунтахаби Қатар ба шумор мерафт. қатариҳо мизбони бозиҳои ҷоми Осиё буданд ва мухлисони сершуморашон варзишгоҳҳоро пур мекарданд. имрӯз дар варзишгоҳи Албайт шумораи мухлисон ба 57460 нафар расида буд. дастаи мунтахаби Қатар бо Тоҷикистон 3 вохӯрӣ гузаронида буд ва 2 ғалаба дошту 1 бохт. ҳама бозиҳо дӯстона буданд. охирин бозиашон дар соли 2012 дар авди спортпарки шаҳри Инголштати Олмон сурат гирифт ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо натиҷаи 2-1 пирӯз шуд. ҳоло бошад ҷоми Осиё аст ва манзилати мунтахаби Қатар хеле боло рафтааст. аммо футболбозони мо дар муқобили ин даста ҳунарнамоии хубе доштанд. дарвозабонашон Машъал Баршам ҳамеша дар тарсу ҳароси ҳамлагарони мо буд. зарбаҳои хатарнокро бармегардонид. Рустам Соиров бо зарбаи хуб ӯро дар ташвиш гузошт. дар дақиқаи 17 дар маркази майдон дар муқобили футболбози мо қоида вайрон шуд, аммо довар Ҳироюки Камура аз Ҷопон ба он аҳамият надод ва беҳтарин бозингари қатариҳо Акрам Афиф ҳисобро боз кард. ҳатто довар ба вар видеодовар ҳам таваҷҷӯҳ накард. Акрам Афиф хатарнок буд. танҳо маҳороти фардии дарвозабони мо Рустам Якимов баъдан дарвозаи мунтахаби Тоҷикистонро дар амн нигоҳ медошт. Алмағз Алӣ беҳтарин нишонзани ҷоми Осиё дар соли 2019 ҳам аз худ дарак медод. омори ин бозӣ чунин буд: 12 зарбаи қатариҳо дар муқобили 5 зарбаи Тоҷикистон, 6 зарбаи Қатар ба рости дарвоза ва 3 зарбаи Тоҷикистон ҳамчунин. тӯбронӣ ва ё дар ихтиёр доштани тӯб 60-40 ба нафи Қатар. 5 бозгардондани зарбаҳои хатарнок аз ҷониби Якимов дар муқобили 3 сейви Машъал Баршам. зарбаҳои кунҷӣ 7-3 ба нафи дастаи Тоҷикистон. иштибоҳҳо 22 хато аз Тоҷикистон ва 19 тои дигар аз ҷониби Қатар. футболбозони тоҷик дар 4 ҳолат дар вазъияти нобозӣ буданду мизбонон 1 маротиба. ҳуҷумҳои Қатар 126 маротиба, аз Тоҷикистон 86. ҳуҷумҳои хатарнок 44 аз Қатар ва 42 аз Тоҷикистон. партофтҳои байни ҳамдигарӣ 483 мизбонон ва 316 Тоҷикистон. партофтҳои дақиқ 80-64 ба нафи қатариҳо. дар тӯбрабоӣ натиҷа баробар буд, 14-14. кортҳои зард баробар 3-3, аммо корти сурхи Амадолӣ Камолов дар як ҳолати ором ва ба хашм омаданаш дар дақиқаи 81 ҳунарнамоии футболбозони моро душвор гардонид. бале ин натиҷаҳо нишон медиҳанд, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили чемпиони феълии ҷоми Осиё 2019 хеле маҳорати зебо нишон дод. дар натиҷа як голи задаи Афиф дар дақиқаи 17 тақдирсоз омад ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба аввалин бохт рӯбарӯ гардид. бачаҳо кор карданд, лекин ҳаракат кардан. ҳамамон мехостем ки бозиро бубарему се имтиёзро ба даст гирем. афсӯс ки натонистем задачамона выполнить карда. ҳаста бо бозии оянда ҳаста кор мекунем. бозии Ливан қатӣ ҳаракат мекунем ки се имтиёзро гирему гурӯҳ бароем.
It is very easy. First of all, I want to congratulate Qatar. It was ман дастаи мунтахаби қатарро бо ин пирӯзӣ табрик мегӯям. мо ҳам бозии ниҳоят хубе нишон додем. барои мо як таҷрибае ҳам шуд. ҳар бор ман дар бораи камбудии ҳамлагарон мегӯям, аммо гол намезананд. ман ҳеҷ касро танқид карданӣ нестам. мо бозии хубе доштем. бо чемпиони феълии ҷоми Осиё, бо мизбони ин мусобиқа. имкониятамонро истифода набурдем. бо ҳамин бозии хубамон ифтихор карда метавонем.